инак ҳоло шурӯъ мекунем корро бо Microsoft Word. Microsoft Word барномаест барои кор карди ҳуҷҷатҳо ё худ текстовый редактор, яъне сохтани документҳо. Инак барои кушодани Word мо метавонем бароем ба пуск се программа. Аз инҷо метавонем барномаи Word-ро дарёфт кунем ва кнопкаи чапро пахш кунем мушкаро ва барнома фаъол мешавад. Ин якум роҳ. Инчунин мо метавонем, агар менюи пуски мо ин намуд дошта бошад, инчунин метавонем тариқи ана ин менюи пуск ёбем версияи Word-и худро, яъне on W яъне Word, инро мо метавонем фаъол кунем. ё ин ки агар Word-и шумо дигар версия бошад, барнома метавонад дар даруни гӯем чунин папка бошад ва онҷо навишта мешавад. Мисол папкаи Microsoft Excel, Microsoft Office, онро фаъол месозед ва аз онҷо метавонед барномаи Word-ро рафта фаъол кунед. Инчунин метавонед барои он ки агар аз Word бисёр истифода мебурдошед, барномаи Word-ро аз пуск ёбед. Барои мисол ана Word метавонед кнопкаи рост пахш карда, правая кнопка, ва чӣ кор кунед? Метавонед создать ярлик интихоб кунед. Пахш мекунем создать ярлик. Яъне барномаро шумо мепурсад ки ярликро ба рабочий стол қабул кунем, мегӯед ҳа, ва ана ярлик барои истифодаи Word дар рабочий столи шумо. Аз он метавонед ин баъд истифода баред бо двойной шличок. Ин низ кушода мешавад. Инчунин барои коратон осон шудан метавонед боз бо ҳамин роҳ барои мисол Word-ро интихоб кунед, кнопкаи ростро пахш кунед ва метавонед онро закрепить на панели задач, яъне чунинро интихоб мекунед, значоки Word ана ба инҷо ё дар ин қатори панели задач пайдо мешавад. Word-ро фаъол месозед. Чун барномаи Word кушода шуд, агар мо ҳоло корро аз нав оғоз мекарда бошем, интихоб мекунем нови документ. Агар мо бо документи ба наздикӣ кор кардан хоҳем, ана инҷо ҳаст имрӯз ё дигар санаҳо, ва онҷо метавонед барномаро интихоб кунед, яъне иқтираш файлро. Ҳоло бошад мо интихоб мекунем нови документ ва ба мо кушода мешавад интерфейс ё гӯем намуди барномаи Word. Инак аз инҷо ба мо чӣ зарурият аст? Барои мисол мо дида истодаем ана ин гурӯҳи менюҳо бо функсияҳои онашон. Инҷо ҳаст ҷадвал барои рост кардани гӯем ҷӯр кардани кор. Агар рафту дар Word-и шумо ҷадвал набошад, метавонед ба пункти вид гузаред. Аз пункти вид инҷо ҳаст кнопкаи линейка, инро интихоб мекунед, ҷадвал гум мешавад. Як бори дигар интихоб мекунед, чун галочка ҳаст, ҷадвал ҳаст. Инчунин боз як нозукӣ, ана инҷо ҳаст кнопка, боз ана ин кнопка метавонед тариқи ин кнопка кушоед. Барои мисол автоматически скрывать ленту, яъне чун дидед инҷо лента рафт. Ин барои гӯем агар ба шумо боз ҷои бисёртар барои кортон дар кор бошад. Агар не, метавонед боз ҳамин кнопкаро интихоб кунед, показать вкладки команды ва тамоми гӯем командаҳо кушода мешавад. Инак шинос мешавем бо Word. Давомиш дар поён ҳаст чанд варақ шумо ҳозир кор карда истодед, дар чандум варақ қарор доред, чанд калима бо кадом забон кор карда истодед. Инчунин дар ин тарафи барнома ҳаст пункти масштаб, яъне шумо тариқи масштаб метавонед варақатонро, коғозатонро дур ё наздик кунед.
бо кнопкаи чап. Инчунин инҷо ҳаст намудҳои нигоҳи варақ, яъне режим чтения, режим веб документа ва асосии режиме ки мо кор мекунем ин режим разметка страницы. Инак барои шинос шудан аввалин меню ин файл, яъне чун дидем инҷо сведения дар бораи документе ки мо кор карда истодем. Создать, агар мо документи нав сохтани бошем, инчунин метавонем аз шаблон кор фармоем. Дар бораи шаблон мо дар дарсҳои ин баъда сухан мекунем. Открыть, агар шумо хоҳед ки документи қаблан сохтаро кушода бошед, метавонед открыть дароед. ана инҷо ҳаст гоем андак список документҳое ки ба наздикӣ кор карда будем. агар инҷо набошад документи ба шумо лозим, метавонед ба абзор дароед ва барои мисол папкаи худатонро ёфта файлатонро фаъол созед. хуб, идома медиҳем. дар идома ҳаст пункти сохранить как. барои мисол яъне ҳаст пункти сохранить. Пункти сохранить барои чӣ истифода бурда мешавад? Барои сохранить кардани документ. Яъне медароед ба сохранить. агар шумо документатонро аз ин қаблан сохранить карда бошед, яъне шумо бо документи гузашта кор карда бошед, ин чиз намебарад. албатта документатон сохранить мешавад. агар бори аввал сохранить кардани бошед, барнома ба шумо ин намуд меню мебарад ва шумо бояд ба ҷое ки худатон мехоҳед документатонро сохранить кунед. барои мисол интихоб мекунем абзор, яъне бо абзор мо нишон медиҳем ки документомонро дар кадом папка сохранить кардан мехоҳем. ин инҷо ҳаст панел быстрого доступа барои мисол. хуб, аз инҷо интихоб мекунем этот компютер. хуб, аз ин меню метавонем интихоб кунем дар кадом диск папкаи мо қарор дорад. интихоб кардем диск, интихоб мекунем папкаи ба мо лозима ва барои мисол ана дар ин папка бояд ба файл ном монем. интихоб мекунем ин қаторро, мемонем номи файли авваланамо, барои мисол номи файл ва интихоб мекунем сохранить. чун сохранить интихоб кардем, документи мо сохранить шуд ва ана инҷо номи файл баромад. идома медиҳем. ҳаст сохранить как. пункти сохранить аз сохранить как чӣ фарқ дорад? барои мисол шумо як документро сохтед, сохранить кардед, метавонед бо самон документро кушоед, ягон дигаргунӣ дароред, мисол ягон калимаро иваз кунед ва тариқи сохранить как ин файлатонро, мисол файли қаблитон 02 буд, метавонед номи ин файлро 03 гуфта сохранить кунед ва шумо аллакай ду документи аз якдигар фарқкунанда доред. хуб, дар идома агар мо хоҳем документро печать кардани бошем, интихоб мекунем печать. чун ба печать даромадем, интихоб мекунем принтерамо, инҷо мешавад маркаи модели принтер интихоб мекунем. чун принтер пайваст мешавад, инҷо мебарад подключено ва баъди он интихоб мекунед кнопкаи печать ва қоғози шумо печать мешавад. хуб, ин маълумоти асосӣ бо шиносоии Word буд.